алейкум ва рахматуллохи ва таала ва баракату. Ассалому алейкум. подписчикони Арху, зинда бошен, сарбаланд бошен. худованд ҳамата нигаҳдор бошад. бародарҷоно, бахшиш ки ози дар кафе иштагим шум бисёр ай. ягон гапҳо мумкин ки чӣ нашнавен ё ки шум шумора мешад кунад. бароям бахшиш мепурсам. бародарҷоно, имрӯз мавзӯи мо дар бораи конкрет дар бораи братвуҳо мерава. барои бародарои тоҷик сарбаланд бошен. худованд ҳамата нигаҳдор боша. акун ҳастай чӣ бигӯм барое ки инсоное ки хелша ҳамавақт правилно мегираву баъд остак мисол зади худ бурубат мекуна. Аввал сначала все по понятию, а потом, короче, не братва, уже батва. Чӣ гуфтанем дар шумо бародаро? Ба ҳамун раҳа ки хитон рост рафтан бигирен, не лезьте куда вам не надо. Да ҳамун бихоҳе ки агар ки камтарак громкс гап занен, ман фикр мекунам ки ин ягон хел ответ намегирен. барои чӣ ки ҷавоби ахмақ меган сукут. хумонда бисёр чӣ хуб аст ку тоҷикои хумон матал доранд. беҳтарин маталай меган ҷавоби ахмақ ҳамавақт сукутай. намедонам шумо дар ҷо шиштагин, намедонам чӣ хел шиштагин. на як бор дига мехоҳам такрор кунам ки барои намин шеърои наре ки ҳастанд подписчико зинда бошен. барои шумои намира мехоҳам бифаҳмонам ки ам наворои пеш там гуфтагӣ будам. петухи тоже сидят, криса тоже сидят, красни тоже сидят. ҳамаи ҳами кончинём ки ҳастанд ҳама шиштагия. ну смотряти чӣ хел мешини охе. шиштан то шиштанша дорад. мо ҳеҷ маҳал нагуфтем ки мо поддерживать мекунем закони кора. мо поддерживать мекунем поступкҳошона. агар ки ту одами шиштагӣ бошӣ мефаҳмӣ. ман фикр мекунам ки ҳамин сухан барои туро басанда. ман мехоҳам ки ҳамин ҷавонони ёш ки ҳастанд медороянд бисёр саволо метиҳанд. ё да интерес бисёр ай ҳамин криминални мир. намехоҳам ки жизда путица кунанд ҳамин ҷоеш ки дар ҳақиқат не положено дар ҳамин ҳаёт барои лично мусулмони мора. ман ира мехоҳам ки данистӣ кунам барои ҷавонона ки ҳамин хатогира накунанд. ҳамин хатогие ки ту кади ма кадам намехоҳам ки ҳамин ҷавоно бикунанд. хатогие ки ма кадам чем айтра фарқи калон дорад. фарқиятш дар чи ай ки ту мехоҳӣ по понятию ҳамин мирскои гап занӣ. баъд охирон мо мехоҳӣ ки гап занӣ. мо мегӯем алҳамдулилло мусулмонем. и гапа дар ӯ гапи дига савпадат намекунад. мо аввалу агар видеои маро тамошо кардаи амал то охира гуфтагем ки ҳамина барои ҷавонона мекунам ки ҷое ки мо ошибка кардем ё накунанд. ягон ҷои гардица кардан надора. шиштан ҷои гардица кардан надора. любой одам мефаҳмидагӣ уже достаточно. вақте ки мегӯм ки шиштан ҷои гардица карданӣ надора, манманӣ кардан ҷои гардица карданӣ надора, значит далша медонӣ ки ки будани мора. ҳамин хел аста. вопрос мебиёд барои мисол мегӯй ки красни қатӣ бояд абшатса накунӣ. хай та абшатса накун. охи красни ё қатӣ та абшатса накун. ман мегӯм ки ҳам хел ҷавонора ки беғарз ҳамин ғарзи ай ҳамин обижниҳо лёбой кас қатӣ положено ай абшатса кардан. инсоное ки ту мегӯ красни қатӣ абшатса кардан мумкин нестай. агар такта биком дорум мумкин ки 10 бор зиёд паспорт алиш кардагӣ бошӣ. паспорт алиш ки мекунад? мира ёдат набурод. ки паспорти тара алиш мекунад? ту куҷода рафтӣ абрашатса кади паспорти тара алиш кардагианд. ана баъд ҳамун савола мара бите ки қатӣ красни абшатса кардан дар кор нестай. қатӣ мусара дар як сол шиштан дар кор нестай. он мусара он инсоное ки краснианд ва ё худшон медонанд ки дар ки абрашатса кунанд. медонанд ки дар дастоини бародаро абшатса мекунанд. медонанд ки гап дар ҳамуҷа мебара. ӯ гап дига уҷа намебирояд. агар ки абрашатса кунанд ту бори мирғора медонанд ки ту ва ёра паставид мекунӣ.
اینا چند разница میدونه که تو مرغو اینم خیلی شما هستین برادرها را قطعی کراسنیا جنگ میدازین کراسنیا را قطعی مسارا جنگ میدازین مثال او красный ты по жизни ты форма надори короче ты باید این کارا کنی او کارا کنی خیلی هسته که تیموی شما را ما شروع میدونیم اینا میورا جنگ میدازه ده ما بلد استغفر الله ویرزی کرد ما هم خیلی همی چی گفتنیم برای شما آخه همی ما بگذارین هیچی نگین منمانی نکنین آخر هنگه همون شیطان بورین منمانی میکنین так та мекунанд мебуранд хирад дар ҳаёт вообще сначала ҳеҷ кай бад тии охи куҷо ту манманӣ мекунӣ баъд барои он дигар гапҳои гуфтагитам мехоҳам медонам тамошо мекунин аввала чӣ гуфтанем бародар як чиро ҳаётат набаро ҳазор санг мезанӣ моро бо медонем ки шиштагӣ тра бародар мегем барои чӣ даже порядочни бачаҳо даже ки ҳамин бигем ки дар сафи боло ҳастанд қатъи красниҳо ҳамавақт алоқаи инсонгарӣ доранд барои чӣ ки ҳамдигаришда полезнанд в обществода полезнанд он коре ки красни мекуна ку ту када наметавонӣ охи тура намедонам дар шинир буган ту ай шинир дурӣ гнида буган ай гнида дурӣ ту дар красниҳо ки тамоман дохил намешавӣ пастарин даруи дунё ҳамин худати охи ки ненавист дар ту ҳам хеле ҳамин капацакадагиай бовар кад уже ки ҳамн чашка уже переполнена короче тура рафта як тоза кадан дар корай барои ҳамуқа чӣ гуфтанӣ ҳастам ман ай худам боварӣ дорам 100% ки любой арестант кадоме шиштагӣ бошад мужик кадоме шиштагӣ бошад дастойна агар ҳазор ҷанг кунем ҳазор як дигаримона ягон гапҳои қабеҳ бизанем бинем ки ягон кас монда проблема ҳастай албатта мерем мо дар бараш местем бо осаг мегардем барои хидмон мерем ҳеҷ маҳал арестанта намепартоя ира ҳаётат набиро хай ту бори мурғода конечно это положено ана бародарҷоно як чӣ дига гуфтанем ҳамин як модар фақат дар видеои мара тамошо мекунад ҳарчанд ман гуфтагим дар бораи модар ман хеле дӯсташ медорам ба худо ана бовар ки дар комментариҳо даже менависа мега ман бисёр комментариҳои тура мехонам ана ҳастанд ки бачаҳое ки хеле гапҳои гап мезананд дар ту ба худо хеле шуморо таъриф мекунад мара дар телеграмам ҳастай ҳамон модар охир шумо дастойни ман дар ин канали ман ҳар одам даромада наметавонад фақат дастойни бачаҳо медироянд дастойни шеҳрҳо медироянд ина ранги худат борин одамо намедироянд я медироянд ҳамин ира давай ҷанг андохтанианд ки уже катица намекунанд уже дига ҳамин подписчико худшон медонанд ки кияй дар ҳаёт агар ту сад бидироям чӣ кореям ки кунӣ барои ҳамуқа ин корои шумо харабото намегзарад ҳо ин гап ҳастай ман отказ намекунам кадоме ки в законе ҳастай мисол гап ҳастай действительно вор гузаштагаи ҳамин раҳора дар як стол ягон момент қатъӣ намешинад ин ҳақиқата ягон гапи чиш нест дар як стол ягон момент қатъӣ намешинад ришад мекуна кора дига одамо агар таги ҳамира биков бибирор бародар кори ҳавайра ҳамон момент ришад мекуна ку худаш чӣ ба ришад намекуна ман иҷада пас заданӣ нестам ман иҷада гуфтанӣ ҳастам ки любой инсоно дар ҳамон равни худаш гап задан дар корай лично ман уважение дорам фарқ надора вай пагонияй бепагонияй инсони инсон борин рафтуомад мекунӣ инсон борин рафтор дорӣ ҳамун хидмат тара приниматат мекунам агар киёзи ман формаи генералӣ бипӯшам дуруни любой ментовка бидиром бибиром ки бидани мара бародараи худам медонанд дастатиш наомада мада ягон кас афишировать намекунам и ягон каса намехоҳам ки паст задан ки барои кира чияй ҳамамон ҳамдигаримона медонем алҳамдулиллаҳ ҳо ман дорам ҳам хел характере дорам ки действительно ман инсона бисёр санҷишҳо мегзаронам ҳарчанд ки подписчикам ҳастанд ҳарчанд ки мега телеграмада ҳастанд ку бисёр бачаҳо ё ҷавоное ки ҳастанд ки хай перевиаходан шиштагиян барои чӣ шуморо ман месанҷам барои чӣ шуморо саволҳои мисолга мусаррасгоҳӣ метем ё худтон хид мекунем барои чӣ ҳастай бози одама фаҳмидан қинай ака мара дар ватсап чӣ накардид пушм накардид дар группа ватсап браҷоно дар группа ватсап пуш намешавад нестай группа ватсап надорам
ҳамин ватсапи лишкай қатитон общаться мекунам дар группа уже ма удалит кардагим ҳеч кар нестай дар ватсап. Так что ай ватсап чақчақ намекунем. Ҳамин телеграм да ҳамамон 100% ку ҳамдигаримона фаҳмидастем. Ягум ҷои чиш нестай. Бо як каси дига бовар кун ман ин сухана гуфта наметонам. Як занак навис кард қатим дар телеграма баъд бромадем алоқа кардем. Дар алоқа кардем гап зад. Як сухане ҳамин модар гуфт ман вайра талаффуз карда наметонам ба худо. Мисол гуфт ки фарзанди мен мара мега ки охир як дашно мекардагие ки дар ягон ҷо туғрӣ намебиёя. Ман барои чӣ ҳаминро гуфтаним? Барои гуфтам модарҷон охир чӣ баҳира ҳамин гапа дар ман задӣ? охир мега ман ҳам видеои туро тамошо мекунам, хиёл мекунам ки ту вор законӣ мега. Астағфируллоҳ. мега фақат ҳамин бисёр касо видеото тамошо мекунанд, видеото овардан додан мара, ин ҳам телеграме тира мега ман наметонам нависта наметонам, ин ҳамин ҳамсояша ки авай дода будааст. ман мегум ба ҳамин қагуфтанӣ ҳастам ки хай ака фарзанда тарбия кардан дар кораи модарҷон чӣ гуфтанӣ ҳастам. хай ки агар ки тамошо кунӣ навори мара, ман худам ҳамчун бигӯем ки бемодар калон шидам. камтарак история ман мегум бисёр шане худат ҳис кунида. ман худам бемодар калон шидагим. 6 моҳа будагимда модарам, мисол ман модар мадидагӣ нестам. баъд ин 27 сол гузашт айбайн. баъд ман модар мадидам, зато модар ман нашинохтам ки ҳамин модари май. имина ба худтонам гуфтанӣ ҳастам кадоме ки фарзандотона ҳамин хел тарбия мекунен, мумкин ки шояд падар шайхона рафта боша, против падаршон мекунен. меҳри модарира дар фарзандо намемонен, ки мисолга фарзандои худтона ҳамчун ба меҳр вай намекунен. фарзанда мепартоен, фарзандо дар қади кӯча калон мешаванд. бачаи кӯча бигем ҳам хел. Не ким ки фарзанди ту дар бачаи кӯча дохил намешавад. Дига ҳар тарбияро ёд мегиранд. ҳар тарбияро ёд мегиранд. ман худам бемодар калон шидам вақте ки ҷангои шаҳрвандӣ шид. баъди ҳамин ҷангои шаҳрвандӣ бигем ҳамон вақтҳои ачиска буд. Дига рафтем дар Россия. азобое ки дар Россия кашидагӣ ҳастем. ака вайра гуфтанам дига вақта зиёд мегира. беҳад азоб кашидем. хеле чиёра дидем, сарсахтиёра дидем. мо намедонистем ки одами ҳақ чӣ ҳастай, ноҳақ чӣ ҳастай. хиёле мекардем одамои пулдор ҳамавақт ҳақанд. хиёле мекардем ки одамои савдогар, одамое ки мошиндор, ҳамёро мо ҳақ ҳисоб мекардем. мо намедонистем ҳақш чия, ноҳақш чия. хай ҷавон ки будем ҳамин хел ҳамчун фарзанди мумкин ҳам хел калон шида боша. Не кем ки круг общени меган ҳамин гирду банош ҳамин мумкин ки ранги худаш бошанд, фақат дашномчӣ бошанд. хелиҳо хеле зиёд ҳастанд. ака дар тоҷикистони мо бахшиш ман фикр мекунам ки кам ҳастай ки хеле инсоное ки барои ба тарафи модари худаш гапҳои қабеҳ занад. ҳаст мо намегем нест, не кем ки кам ҳаст. ин тарбия аями тарафҳое мешавад ки аз тарафи модар. мумкин ки мо ака оз ман иҷа хита модарҷон гунаҳгор ҳисоб карданӣ нестам. Не ки иҷа да чанд касои дига тамошо мекунанд. хеле кора зиёд гузаштагиай. мо фарзандомона мисол тамоман аҳамият наметиҳем. ина ман ки дар ҳамин тарафҳо будам, мисол фарзандои мара оилаам нигаҳ мекард. ба тарбияи оилаам калон шидагиам. алҳамдулиллоҳ ки зани мусулмон ки ҳаст, чӣ хеле ки боша набоша, ҳамин зани мусулмон тарбияш дигая. тарбия хеле калон, фарқияти калон дорад. не кем ки ман барои фарзанди ту чӣ гуфтанӣ ҳастам. ҳамин навори мара бирасониш. дар алоқа биброя. ина чии мара дорӣ, телеграми мара дорӣ. дар алоқа биброя. қатиш гап мезанем ҳамчун як бародар. мефаҳмонемаш. ягон ҷои чиш нестай. бугем ки олё бисёр иҷа ҷавоное ҳастанд ки намефаҳманд. мега ки худаш ира хеле гуфтеста барсанд ҳар гапар ёра ҳам ягон чира аҳамият натем меган ку пушти почо ғайбат.
иншоалло дар алоқа мебурем ша қатиш гап мезанем ҳамун дар ҳамун ва дар ҳамун ҷое ки худо истиқомат мекунем ма дар уҷа бародарои хеле зиёд дорам иншоалло ки ба бачаҳои кӯча борин мефаҳмонем ша ки дига ҳеҷ маҳал тарафи худат на ин ки даштном додан мумкин ки дига хеле чашмоша каҷ карда нигаҳ накуна тарафи ту мо ҳамин хел мефаҳмонем ша мефаҳма иншоалло ягон ҷои чиш нестай модарҷон агар ки медонам ягон гапи чӣ занем ё ки ягон базурӣ не мо базорӣ ба хушрӯгарӣ ҳамаша мефаҳмонам дастоини бародарое ҳастанд ки ин корора мо айсаро мо чандин боро гузарондагӣ ҳастем хеле бачаҳо ҷавоно хеле зиёд ҳастанд к сожалениям гуфти гапҳоам хеле мешава неким ки номери мара ёфтӣ модарҷон бо мегӯ мо номери мара ёфтӣ ҳамин номра бачата бите агар ки нагирифт агар ки бигӯя ки ман гап намезанам гашта дар худ иншоалло занг мезанем дар ҳамун наздикӣ худат иншоалло ки одамое ҳастанд ки бо ҳам хабаргирид мераванд ҳам дастгирид мекунанд иншоалло ҳам бачаактам мефаҳмонем 100%. агар ки мисол гап гуфтӣ ки намешава ки нами суратша бомонем хелиш кунем не ин кори хуб нест модарҷон сурати мумкин ки вай ам гирд баноштам хеле одамое боша ки надида боша оли ҳамин инсонро мумкин вай телтел карда бошанд мумкин ки вай дар сари мастӣ ба пастӣ вай мумкин ягон чи нӯшидагӣ боша одами ҳушёр и хеле гапа гап намезана ба тарафи модари худаш намехоҳам ки фарзанди тара ман пас бизанам намехоҳам ки сурати вайра бигзорам худои нохоста иҷо ҷавоное ҳастанд ки хуншон дар ҷӯшай ин гапи ақурата бифаҳманд ин сурата бимонам биёванд ягон гап хабари ҳақиқат сериёзӣ бишава ҳам худат бо дилат чӣ ке набоша модари охӣ бо ҳам худат дилат монда мешава бо ҳам кашмокашаи зиёд мешава барои ҳамон қас сурати ягон каса ман дар навораи худам намемонам то ине ки ягон кори агар бигӯем сериёзӣ набоша аки кори оддӣ аста иншоалло ки лично ман худам айқафои ҳамин кор мешавам лично иншоалло ки ҳастанд бародарои кӯча гуфта модарҷон ман ира мегӯм ки бачаҳое ки ҳастанд бачаҳое ки ба тарбия ҳастанд ҳарчанд дар кӯчаам калон шуда бошанд ҳеҷ маҳалло ман боварӣ дорам 100% ки ягон кас тарафи модари худаш ягон гапи қабе гап намезана ҳарчанде ки як хеле дар кӯча калон шудагианд бемодар модар доштанде ки бемодар калон шудагианд иншоалло ки ман дар алоқа ҳастам албатта ман дар ҳамин кор нестам ана бародарҷоно бо чӣ гуфтанӣ ҳастам дар бораи дар ҳақиқат дар бораи ана аёдам қариб омад дар бораи ки гуфтӣ ба акаҷон дар бораи ҳамин бачаҳои худмон гап зан ки гирда банои худмон ду пагонаанд ҳамин чӣ хел кунем ҳамёрам ду пагона гуфтам маънаиш ака ман ҳам хел мефаҳмам мумкин ки шумо бо дигар хел мара фаҳмонем ду пагона гуфта ака ман ҳамира мефаҳмам ки пеши ман мебиёя худша братва мегира бо пеши батво мера худша батва мегира ҳамин хел аст ё ки мерава пеши милисо ё ки мерава пеши менто худша бо статист мегира ира меган ду пагона ман ҳам хел мефаҳмам ака дигаша намедонам шояд ман ягон хато кунам ана ин инсоне ки ду пагона ҳаста айё камтар далши дар ҳамун кругтонам ки боша айё далши ака мо чӣ хел кунем ки ҳамхели инсонора мо бисанҷем мо намедонем гирда бано монда ҳастай як гапе ҳастай ки мебуроя ҳамин гапи хитонайда дурачко мо гапа дар круги худмон мезанем намедонем ки кадоми ҳамин гапа бурдаи расондагиай инҷа албатта дар байни шумо ягон кас ҳастай ҳамхели течка ира бояд бисанҷе ака одама санҷидан ҳар намуд мешава санҷидан ҳар намуд мешава агу тонкисиёша ма дар иҷа гуфта наметонам некем ки ҳамун кадомеш ки бисёри манманӣ мекуна ҳавайра конкрет бисанҷенаш санҷидане чӣ хел мешава битениш ягон наколкаи мисол гап ягон ходи мусарскоиш битен худаш маълум мешава сразу мега ки ту уже дар ҳайрат мемона бача ту хита парядишни гирифтӣ ту хита ауе гирифтӣ ту хита парядишни ту жиз варам гуфтӣ ҳозир мада ментовски ход кадеста ё ки ментовски наколка партофтеста и дагҷо туғри мебиёя сразу дингуз мета карочи сразу инам айбайнтон мебироя мерава фаҳм ки ҳамун инсон дар байни шумо лишниай вақте ки ту
гапа мепартоӣ вақте ки гапе сухане ки партофтӣ наколкара партофтӣ бачаҳам хеле тема аст тема хай дар инҷа менто хушани хелу хела агар ки одами доно боша агар ки дар ҳақиқат шуморо дар бартон мисол гап бигем ки истоданӣ боша ё ки дар ҳақиқат аддушӣ братва дарам гиртон боша вай мега бес бародарта амҷада ҳам хеле темара дамо партофтӣ сога мекова такша бес кумая бифаҳмом дар инҷа кияй чӣ гапай чӣ ба ин темаи ментора дар мо партофтӣ мисол ҳамин хелайда он инсоне ки темаи менторст ки ра мепартояку ҳатман он инсон худаш ҳамада в курсияй ё ки и гап дурӯғай ҳамин гапае ки партофтагиай ҳамин наколкае додагиай ё ки и гап дурӯғай барои санҷишай ё ин ки дар ҳақиқат ҳамин кор ҳастай удара дар худаш мегира ҳеҷ маҳал дар шумо намета ба худо ин кор ҳақиқата ин корро чандин боро гузаштагиай боз ҳамин як камтар ягон ҷо дар ягон тема да бишин агар ҳама ҳамин мекунанд ку баъд ягон кора ки партофтӣ сразу гашта нигаҳ мекунанд бача ин ай мусара гап задеста и бача такша дига нокофта нопурсида ношунида ягон чино карда карочи дингуз мета ира фаҳме ки карочи дар байни шумо ҳамин инсон бисёр одами чатоқай ман фикр мекунам агар тонкисуша дига узша хит кардем не кем ки одами умни и гапа сар намета то кансара меқапа ки дар ҳақиқат медона ки ту вайра санҷидӣ ё ки медона ки ту ҳамин кора кардестӣ ё ки удара бад худат мегирӣ як и хеле бо тонкис нигаҳ кунем бародарҳо вақте ки ҳеҷ маҳал сахт даверат накунем мен тетаникен мен то мен шадора вақте ки худат ҳамин инсона калон карда бошӣ мисоли габа ҳастай ку мешава ку ё ки худат ҳамин инсона 100% мешиносӣ дар ҳақиқат медонӣ ки ягон ҷода тура парварид кардагӣ нестай ту дар вай мисол такя карда метонӣ дар дигош такя кардан хинай барои чӣ ту дар вай такя мекунӣ ту тонкистои вайра ҳам чанд сари сол медонӣ ки биданша последний приёмша карочи ту медонӣ яке худои нохост ягон пастава ягон чӣ шава ҳамун последний приёма ту истифода мебарӣ ту хит кардӣ ки последний приём чиай узша 100% медонӣ чӣ хеле ки боша набоша шерои нар эҳтиёт бошен ҳамин инсони порядочнира ҳама кас пешаш мебиёяд агар ту порядочни бошӣ шери нар милисашам пешат меояд ментам мебиёяд петухошам мебиёянд ба пешта ҳама ба пеши тура мебиёяд не кем ки нигах ки ту чӣ хелваёра ҷавоб мегӯй ту чӣ хелваёра ҷавоб метиҳӣ ҳамин ҷашта эҳтиёт бошен дар байни ҳамин чӯе ки номбар кардагиам ҳамаи ҳамиёда ай ҳамаша якум эҳтиёт боше ай петухо мисол ай обижниё эҳтиёти сахт бошен ҳар намуд карда таги пӯстон медроянд ҳар намуд карда паставитон мекунанд статья 131 132 қатӣ эҳтиёт бошен худшон накунанд ба дасти дига касо мекунанд ба дасти проституткаҳо мекунанд ба дасти мисол гап ҳар кор шиданаш мумкина амиё шумо сахт эҳтиёт бошед мусара шуморо паставид намекунад мусара шуморо паставид вай да вигда нестай шуморо паставид кардан ба шарте ки агар шумо ҳамдигаритон қатӣ мисол алоқаи хуб дошта боше ва ё да вигда нестай тура паставид кардан чем тура паставид кардан тура использовать кардан мехоҳад фаҳмидӣ тура использовать кардан мехоҳад ин фарқияти калон дорам ман фикр мекунам ки шахид кардем бародарҷоно як чизи дигар дар ҳамин охирони навор гуфтанӣ ҳастам дар охирони навор ҳамира гуфтанӣ ҳастам ай аблошка дидена мисол гап суратҳои ҳамин бародароро мондагӣ ҳастам ҳарчанд ки набоша ман лично мехоҳам дар пеши худам тоза бошам агар ки қабул карданӣ боше 100% ман ҳама вақт дар алоқа ҳастам ман суханҳои шуморо қабул дорам агар қабул карданӣ набоше худованд ҳамата нигаҳдор боша се равно чӣ гуфтанӣ ҳастам ай бобои лангарӣ бахшиш мепурсам ки аввал ман расми шуморо гирифтам дар наворо мондам да ҳарчанд ки пурсида будам ман ягон тада ягон гапи қабеҳ гуфтагӣ нестам баъд дар бобои сахр чӣ хеле боша набоша хай мусафедай дарақ хай мусафедам гуфтагӣ будам рости гап ай дарбораи ирам ай ҳамирам бахшиш мепурсам ай бобои сахрам бобои қанда бобои сахрам бахшиш мепурсам барои чӣ ки сурати тура мондагӣ будам рости гап
бо як тай дигар репхон буд аёд ман биромад номаш сурат шамондагим хай фаҳмидем ки дар бораи кия ами репхон ами бачакам ай шуморам бахшиш мепурсам братишка вақте ки навор карда будам худут иштагӣ будӣ рости гап ман намедонистам ролекс чӣ ном дошт нодам номаш аёдам биромад рости гап хай сурат шамондагим хит каде нохи кия репхон ами як асай амира нопурсида сурати ира мондагӣ ҳастам ай шуморам бахшиш мепурсам братишкаҷон ягон гапи қабиҳ задагӣ нестам ай шуморам бахшиш мепурсам ай усмонҷон усмон хай як братишка ҳарчанд ки медонам ки душманош зиёд ҳастанд вай чӣ хеле ки боша набоша ҳамун бача ягон кина надора бовар кунем ҳамун ҳод гап мезана хай ҳамин хела медоне ку ба худо ман фикр мекунам ҳамун бача тамоман хеле кинагир нест кина надора ҳамун гап мезана як хел бодаҷа фикр нокарда гап мезана хай меган спиана двойной спрос ҳастаям хеле гапҳо ҳастая некем ки ҳамун бача кинадор нестая ба худо ай усмонҷонам бахшиш мепурсам дақиқа дагим бо ина аи кира чӣ ном дора шпингалет ина аи шпингалетам бахшиш мепурсам аюб бахшиш ҷура ма трам видео мондагӣ будам хай охир намедонам барои чӣ наворои безеб мекунем ман ягон гапи қабеҳ назадам барои тира ҳақиқата гуфтагим настоит ай бачаҳои худмона чӣ хеле боша набошанд тоҷикҳои худмона охи акн намешава ки мо ба қад ба зарби паста ва ба дасти дига одамо барем ҳамин корора бикунем барои ҳамун қама ҳамин видеора кардам ман фикр мекунам ки агар ки чӣ бошӣ ба дил намегирӣ ҷурат ман лайлабой касат бахшиш мепурсам ки ман дар ҳаққи шумо видео кардагим суратотона мондагӣ будам як маҳал не як маҳал ай ҳамат бахшиш мепурсам бародаро ана во чӣ бигӯм дигар дар ҳамин охирон амира гуфтанӣ ҳастам бародарҷоно ягон тай дигар подписчикои ҳастем кадомет ки дар 4 списка мондагианд албатта шумо ягон гапи қабеҳ задагӣ ҳастен барои ҳамиха шуморо дар 4 списка мондагианд бародаро барои ҳамиха чӣ дар кораи ақорат кардам просто метонем ки суҳбати бародарона кунем ягон ҷоеш ки маъқулет нашид биро бигӯ акай архуту талон ҷоша ту мадан инам хеле гап гуфтӣ тамҷаша туғрӣ нестӣ хай туғрӣ мекунем мо ҳам ай чӣ нестем ки осмон ғалтидагӣ нестем ку ман ҳам ранги шумо як одами оддӣ ҳастам ман ҳам як инсоне ҳастам ки инсоне ҳамаи простой бигӯем ба гапи хитон просто мехоҳам ки ҳамин ашибкои мо кардем инам хеле ҷавоно ашибка накунанд настои тай биромада мисол гап ина байни даже байни блогерои ҳамдигаримон гапҳои қабеҳ мезанем камтарак ҳамҷашам неправилни худай бародарҷоно ин охирон наворе буд ки ман кардам барои чӣ мегӯм ки охирон мумкин ки навор шава ягон моҳ пас бишава ягон моҳ пас хай мумкин ки сол бишава намедонам некем ки албатта ин ҳақиқате ки ҳамин тошнаша гуфтанӣ ҳастам ки ягон моҳ пас як рӯз ду рӯз пас не барои ҳамун қаин навора кардам бачаҳо кадомет ки бошем фарқ надорад кадомета ки ранҷонда бошам бахшиш мепурсам ай ҳамат шерои нар ки ҷоеда ки набошем мо ҳам тоҷикем мо ҳам тоҷики шумоем мо ҳам албатта хатогӣ дорем ман намегӯм ягон гапи чӣ дар бораи ментҳо бисёр гап задӣ мегӯй ки ака дар бораи ман лично шумо хай уважат накунем ҳурмат накунем ман ҳамаро ҳурмат мекунам кадоме пагони ҳастаи ман ҳурматш мекунам кадоме ки дастойни бародаро ҳастанд ҳурматш мекунам кадоме ки ҳамаро ҳурмат мекунам бародаро ғайр абижиниё ҳамаро ҳурмат мекунам иншоалло барои ҳамуқа дар охирон ҳамира гуфтанӣ ҳастам бародарҷоно худованд ҳамата нигаҳдор бошад дар амони аллоҳ бошен ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва таъала ва баракатуҳ